бояд дар телефони худ замимаеро насб кунанд. Информатсияи нав барои шумо буд, бародари азиз. Ам хеле одам боша дар личка бинависа илтимос. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем дар бораи ба рӯйхати сиёҳ ворид шидани шаҳрвандои хориҷӣ. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. Инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. муҳоҷироне ки аз иҷрои дастури нав саркашӣ мекунанд, мумкин аст ба рӯйхати шахсони зери назорат ворид ва аз ин кишвар депортатсия карда шаванд. яъне ки аз чӣ дастур саркашӣ карданда мегиранд, дар чорни списка дабавид мекунанд ё ки аз қаламрави Русия депортатсия мекунанд. бо диққат гӯш кунед. аз оғози моҳи сентябри имсол муҳоҷирон баробари расидан ба Москав бояд дар телефони худ замимаеро насб кунанд ки тавассути он макони ҷойгиршавии онҳо назорат хоҳад шуд. дар пойтахти Москав барномаи озмоишии назорати рақамии муҳоҷирон роҳандозӣ мешавад. бо ин замимаи мобилӣ ба милитсия дар бораи макони будубоши муҳоҷирон маълумот дода мешавад. ҳадаф мубориза ба ҷинояткорӣ гуфта шудааст, вале онро қайд кардан гуфтан мумкин аст ки пешгирӣ барои тамоми намуди ҷиноятҳо мебошад. ҳар як муҳоҷире ки аз моҳи сентябр ин кор қувваи қонунии худша пайдо мекунад, вақте ворид ба Федератсияи Русия мешавад, уҳдадор мешавад ки бо як замима, яъне ки бо як приложения дар Федератсияи Русия худша регистратсия бикунад ва ӯ приложенияро вазорати корҳои дохилии Русия таҳти назорати худаш мегирад. ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар он приложения худша регистратсия мекунад, ин маънои ӯро дорад ки вазорати корҳои дохилии Русия аллакай маълумот ҷамъоварӣ мекунад нисбати ана ҳамун номунасабе ки дар ҳамун приложени регистратсия шидагиаст. ин маҷбурӣ мебошад. агар касе ки аз ҳамин кор саркашӣ мекунад дар Федератсияи Русия, баъди қувваи қонунии худша пайдо кардан мегиранд, номша дар чорни списка дабавид мекунанд ва ном ки дар чорни списка дабавид шид, аллакай метавонанд аз Русия депортатсия кунанд. комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. фаромӯш накунед ки дар комментарияи видео телеграми мо сарпарастмон закрепит кардагиай, бузроем дар онҷо обуна бошед. Саадуллоев нависонда. Салому алейкум Сорубон. Ҳамин гапҳо ростае? Аэропортҳо маҳкамае? Не, аэропортҳо маҳкам нестанд, лекин баъзан вақт бо баъзе сабабҳо роста ки рейсҳоро ба дигар рӯз мемонанд. тамом. Фарид нависонда. ҳамаш дурӯғ. ай дурӯғ боша, барномаҳои моро тамошо накунед. барномаҳои мо барои ту борин одамои бемафкураву беақл нестанд. ҷа нафарҳои тамошо мекунанд, ба хушони ҳар чиз мегиранд ки фикрҳои хуб дорану мафкураи хуб доранд. Салмон нависонда. ҳамин ягон кас аз Узбекистон қатӣ рафта боша гардонданаш, бо дуюмбора билет гирифта гузаштагӣ ҳаст. ҳамхели одам боша, дар личка бинависа илтимос. агар ҳамхели одам бошад, чхеле ки ин бача нависонда, дар комментария бинависен, и дар ҳамин видео мумкин ки бубинам. Давлатман нависонда. Салому алейкум. ман ҳозир то сентябр документ дорум, не ки октябрда. Не ки октябрда чӣ? ҳамин савол менависен, баъзе нафар саволтона тори пра бинависонед, нависаед ҳозир то сентябра документ дорум, не ки то октябра. чӣ маъне дорад ҳамин саволи худат як бор бихон, ҳамина намефаҳмед. як нафари дигар нависондай. Салому алейкум акаи Сорубон. трудовой договор мекунед шумо? мо документатсия тайёр намекунем ва дар ин масъалаҳо ҳозирашда ҳеҷ каса тавсия дода наметавонем. агар кишид мегем то. як нафари дигар нависондай. Салому алейкум ака. ман патенти дигар шаҳрат дорум. дамоҳаша чек споридагиам. ҳозир Питер омадам. чӣ кор кунем иҷада патенти иҷара бигирам? пешакӣ раҳмат. барои аз Питер гирифтан мераи сари нав ҳуҷҷат месупорӣ ва дар назар дошта бошӣ ки бо ҳамун патенти дигар шаҳрда иҷа кор кунӣ ки ту пул супоридагӣ мутаассифона намешавад. Меҳроб нависонда. Салому алейкум ака. моҳи декабр Москва рафтам. аэропорт Жуковский гардондам. 7 моҳ шид. ҳозир равон мемонам. якди ҷода проверка кардам, тоза мегӯянд.
ягон нафаре гардон баъд аз 3 моҳ биё гуфт, ягон кас рафт гузашт, илтимос ҷавоб бе. баъди рӯзҳо ҳаст як хел одамое ки мебиёяд як рӯз пас мерава метавона Россия бурая. бо ҳаст як хел одамое ки меояд як сол пас мерава мегардонаш. мақсад хулосатона аз ҳамин суханоқтон буброред. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сормон. як бародари мо дар Москва соли 2023 аз Алатая 20 000 гирифт, душанбе омадай. соли 2024 Москва омадай. як сол мешавад. заграншаи дасташ гирифтиянд, ойликошона надодиянд. 12 моҳ беойлик барои паспорту шида кор кадай. чӣ хел метавонад душанбе равад? картаош маҳкам, симкарта надорад. қарзи Золотаяша наспоридай. чӣ маслиҳат метаҳем? ёрдамаш кардем, як ҷода кор дамондемаш. чӣ хел Золотаяша спорад, душанбе равад. мерава ба ҳаму офис муроҷиат мекунад ва меспорад. барои паспорт дар назар дошта бошед ки паспортша гирифтагӣ яъне чӣ хел ба Тоҷикистон брава, метавонед ба посолство ёки ба коркунои консулгарӣ рафта муроҷиат бикунед. бо таърихи ҳуҷҷати возвращения на родину метавонад ки биёяд бе ягон проблема. як нафари дигар нависондай: салому алайкум акаи Сормон. илтимос ҷавоб те. заграни пешинама гум кардам. мешавад сари нав загран паспорт спорум ва гашта бирам. ягон проблема намешавад. пешакӣ раҳмат. проблема намешавад. ҳамин ҳолате ки ҳозир дар комментария нависондӣ, вақте мепурсанд ки барои чӣ загранат нав кардагӣ, ҳамин ҳолата ҳаму коркунодам хушрӯ буфаҳмон, проблема намешавад. каримзода нависондай: салом акаи Сормон. ҳозирам граница гузаштан ба Русия ба муҳоҷирон савол метиҳанд ё ки не? проверка саволо бале ҳастай, дар границаш ҳам ҳастай, дар аэропортош ҳам ҳастай. ҳеҷ чиз ҳам хел мемона ҳозираш да фикр мекунам. зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.